дар рӯи замин чӣ қадар об мавҷуд аст? Сайёраи кабути мо. эҳтимол шумо борҳо ин ибораро шунидаед ва он воқеан ҳам ҳақиқатро инкос мекунад. Агар ба замин аз кайҳо назар афканем, он воқеан кабуд менамояд. Албатта, на танҳо аз сабаби уқёнусҳо, балки бештар ба туфайли буғи обие ки дар атмосфера пароканда шудааст. Аммо ба ҳар ҳол 3 қисми сатҳи сайёраи моро об фаро гирифтааст ва шояд мантиқитар мебуд, агар онро на замин, балки об меномиданд. Он гоҳ мо ҳам на заминиён, балки масалан обиён мешудем. Ҳар кас чӣ тавре хоҳад. Дар нимаи дуюми солҳои 2000 дар интернет як флешмоб бо номи «Сендвич бо замин» пайдо шуд. Маънояш ин буд ки ду буридаи нонро дар ду нуқтаи комилан муқобили сайёра гузоранд. Маълум гардид ки сохтани чунин сендвич чандон осон нест. Русия масалан кам касон дар бораи ин флешмоб шунидаанд, зеро барои қисми зиёди қаламрави он нуқтаи муқобил дар уқёнуси Ором ё Атлантика ҷойгир мешавад. Агар кураи заминро тавре гардонем ки Фаронса дар марказ қарор гирад, дар пеши чашми мо ҳамон нимкураи сайёра пайдо мешавад ки қариб 7 ҳиссаи тамоми хушкӣ дар он ҷой гирифтааст. Инро ҳатто нимкураи хушкӣ меноманд. Олимон кайҳо ҳисоб карданд ки тамоми гидросфера, яъне уқёнусҳо, баҳрҳо, дарёҳо, кӯлҳо, ботлоқзорҳо ва намии атмосфера чӣ қадар аст. Рақам хеле бузург менамояд. Аммо зиёд ё кам будани он аз он вобаста аст ки бо чӣ муқоиса мекунем. Биёед тасаввур кунем ки тамоми ин об ба шакли як кура ҷамъ оварда шудааст. Агар аз формулаи оддии мактабӣ истифода барем, маълум мешавад ки диаметри чунин кура тақрибан 1380 километр хоҳад буд. Акнун оби ширинро ҷудо мекунем. Он ҳамагӣ 3.8% тамоми ҳаҷми обро ташкил медиҳад. Диаметри кураи оби ширин тақрибан 50 километр мешавад. Яъне агар сайёраи мо танҳо аз оби ширин иборат мебуд, онро метавонистем тақрибан дар 10 соат давр занем. Агар ҳамаи ин кураҳоро паҳлӯи ҳам гузорем, равшан мешавад ки дар замин худи хушкӣ аз об хеле бештар аст. Оби ширин он қадар кам аст ки ҳатто каме тарснок менамояд. Дафъи дигар, пеш аз он ки як шишаи холиро ба дарё партоед, хуб фикр кунед. Боз як муқоисаи ҷолиб. Агар заминро то андозаи як глобуси оддии мактабӣ хурд кунем, тамоми ҳаҷми уқёнуси ҷаҳон ҳамагӣ тақрибан 14 миллилитр мешавад. Яъне тамоми оби рӯи заминро як рӯймолчаи коғазӣ метавонад ба худ ҷабида гирад. Ҷолиб он аст ки дар соли 2020 3/4 аҳолии ҷаҳон дар минтақаҳое зиндагӣ мекарданд ки бо норасоии об рӯбарӯ буданд. Масалан, дар Ҳиндустон одамон ба ҳисоби миёна 17% даромади худро барои об сарф мекунанд. Дар Гана 25%, дар Мадагаскар низ тақрибан ҳамин қадар. Аммо вазнинтарин норасоии об дар кишвари Папуа, Гвинеяи Нав мушоҳида мешавад. Дар он ҷо барои 50 литр об бояд $2.5 пардохт кард, ки ин зиёда аз нисфи маоши моҳонаи як сокини оддии он кишвар мебошад. Албатта, мумкин аст фикр кунед ки $2.5 барои 50 литр чандон зиёд нест. Дар Аврупои пешрафта бо ҳамин маблағ ҳатто 1 литр оби бастабандишударо харидан душвор аст. Аммо аввалан сифати об дар Гвинеяро наметавон бо обе муқоиса кард ки дар шишаҳои зебои шишагӣ фурӯхта мешавад. Ва дуввум, чунин оби бастабандишуда бештар нишонаи кишварҳои дорои иқтисоди рушдёфта аст. ба сабаби тарғиби тарзи ҳаёти солим, фурӯши оби бастабандишуда ҳар сол меафзояд ва дар соли 2020 аз $280 миллиард гузашт. Ин дар ҳолест ки сокинони кишварҳои пешрафта амалан ба оби тозаи қариб ройгон аз лӯла дастрасӣ доранд ва обе ки дар шишаҳо фурӯхта мешавад, баъзан аз он чандон фарқ ҳам намекунад. бидуни кадом узвҳои инсон метавонад зиндагӣ кунад? аввалан қисмҳои оддитарро номбар мекунем: дандонҳо, ангуштон, дастҳо, пойҳо, чашмҳо, гӯшҳо ва дигар узвҳои баданро наметавон барои зинда мондан ҳатмӣ номид. Акнун ба узвҳои дохилӣ мегузарем. Аввалин чизе ки ба хотир меояд албатта аппендикс аст, яъне найчаи борики печутобдор бо дарозии тақрибан 6 сантиметр ки як нӯги он ба рӯдаи кӯр кушода мешавад ва нӯги дигараш баста аст. эҳтимол дар гузашта ин узв дар ҳозима иштирок мекард. имрӯз бошад тиб ва микробиология асосан ба хулосае омаданд ки
Аппендикс як нав захираи микрофлораи руда мебошад ва бактерияҳо, занбурӯғҳо ва дигар микроорганизмҳои фоиданоки аз онҳо фаъолияти ҳозима ва масунияти мо вобаста аст. Аммо баъзан ин захира илтиҳоб мегирад ва сабаби дақиқии он то ҳол маълум нест. Назарияи маъруф мегӯяд, ки аппендикс боқимондаҳои ғизои душворҳазм, масалан сақич ё донаҳоро ҷамъ мекунад. Вале назарияҳои дигар эндокринӣ, рагӣ ва сиёратӣ низ вуҷуд доранд. Бо вуҷуди он ки табибон сабаби аниқро намедонанд, роҳи ҳал кайҳо пайдо шудааст. Имрӯз тақрибан 10% аҳолии ҷаҳон бе аппендикс зиндагӣ мекунанд ва худро бад эҳсос намекунанд. Узви дигаре ки бе он низ метавон зиндагӣ кард, сипурз аст. Он аслан захираи хун мебошад ва дар мубодилаи моддаҳо, хунсозӣ, масуният ва филтратсияи хун иштирок мекунад. Аммо дар ҳама ин равандҳо нақши он ёрирасон аст. Пас аз ҷарроҳӣ масуният каме сус мешавад, вале инсон зиндагии худро идома медиҳад. Вазъ бо ғадуди сипаршакл дигаргунтар аст. Ин узв қисми низоми эндокринӣ буда, гормонҳое ҳосил мекунад, ки ба кори тамоми бадан таъсир мерасонанд. Онро метавон дрижёри гормонии бадан номид, аммо дар сурати хориҷ кардани он вазифаҳояшро метавон бо сӯзандаруҳои гормонӣ дар тӯли тамоми ҳаёт иваз кард. Баъдан узвҳои ҷуфт, шушҳо ва гурдаҳо меоянд. Аз даст додан яке аз онҳо ба тарзи зиндагӣ баъзе маҳдудиятро меорад, вале сифати зиндагиро чандон паст намекунад. Бисёре аз варзишгарон ҳатто баъди аз даст додани як шуш махш карданро идома медиҳанд. Одамони дорои як гурда низ одатан танҳо парҳези сабукро риоя мекунанд. Бе ҳарду гурда ҳам зиндагӣ кардан мумкин аст, вале дар ин ҳолат бояд мунтазам аз гемодиализ гузашт. Равандест, ки дар он хун аз бадан берун кашида, тоза карда шуда, боз баргардонда мешавад. Ин амал тӯлонӣ, хастакунанда ва гарон аст. Дар маҷмӯъ қариб ҳар узви низоми ҳозимаро низ метавон хориҷ кард, масалан талхадон. Тавре ки аз номаш бармеояд, сафроро нигоҳ медорад, ки аз ҷигар ҷудо карда мешавад. Вақте ғизои равғанин ба бадан ворид мегардад, ин захира хеле муҳим мешавад. Агар талхадон набошад, инсон танҳо маҷбур мешавад аз баъзе хӯрокҳо даст кашад. Ҳатто меъдаро низ дар ҳолатҳои вазъини захм ё саратон хориҷ мекунанд. Дар натиҷа метавон гуфт, ки бо сатҳи имрӯзаи тиб шумораи узвҳое, ки бе онҳо зиндагӣ номумкин аст, он қадар зиёд нест. Майнаи сар, дил ва ҷигар. Ҳарчанд ду узви охирро дар баъзе ҳолатҳо метавон иваз кард. Ғайр аз ин, инсон метавонад муддати дароз ба дастгоҳи гардиши сунъии хун пайваст бошад. Аммо ин ҳаргиз маънои онро надорад, ки бояд ба саломатии худ беэътиноӣ кард. Ҳар гуна дахолат ва ҳар як ҷарроҳӣ хатари ҷиддӣ дорад. Аз ҳамин сабаб инсон бояд аз ҷавонӣ на танҳо обурӯ, балки пеш аз ҳама саломатии худро ҳифз намояд.